ҳавопаймои махсуси ширкати кока-кола ки шарики расмии федератсияи байналмилалии футбол мебошад пас аз нисфи рӯзӣ вориди фурудгоҳи байналмилалии шаҳри душанбе шуд ва дар ҳузури Рустами Эмомалӣ президенти федератсияи футболи Тоҷикистон аввалин бор ҷоми ҷаҳон дар кишварамон рӯнамоӣ шуд. сипас ҷоми ҷаҳон ба муассисаи давлатии Кохи Борбад ки онҷо ҳазорон мухлиси тоҷик интизори муътабартарин ҷоизаи ҷаҳонии футбол буданд интиқол ёфт. дар Кохи Борбад ҷоми ҷаҳон барои мухлисон дар макони аз пеш омодашуда гузошта шуд ва аз сӯи масъулони арсаи футбол ва варзишии Тоҷикистон, намояндагони федератсияи байналмилалии футбол ва ширкати Кока-Кола дубора рӯнамоӣ шуд. нахустин шуда сармураббӣ ва ҳайати мунтахаби Тоҷикистон оид ба футбол ба назди ҷоми ҷаҳон баромада бо он аксбардорӣ намуданд. дар идома навбат ба сокинони кишвар расид то худро дар канори ҷоми ҷаҳон бинанд ва ҳамаи мо орзу кардем рӯзе футболбозони мо ҳам онро болои сар бардоранд. ниҳоятан ин рӯйдоди таърихӣ ба вуқӯъ пайваст ва ҷоми ҷаҳон дар шаҳри Душанбе қарор дорад. аввалин шуда ин ҷомро ҳайати мунтахаби Тоҷикистон диданд ва дар назди он акс гирифтанд ва умедворем ки дар оянда ҳайати ҷавонони Тоҷикистон ки мунтахаби Тоҷикистонро ташкил хоҳанд кард ин ҷомро болои сар хоҳанд бардошт ва Тоҷикистонро чемпиони ҷаҳон намуда номи худро дар зери ин ҷоми тиллоӣ насб ва навишта хоҳанд кард. бо ҳамроҳии ҷоми ҷаҳон ба Тоҷикистон ҳамчунин яке аз бозигарони машҳури ҷаҳон Кристиан Карамбе нимҳимоятгари мунтахаби Фаронса сафар кард. ин футболбози ҷаҳонӣ ки худ чемпиони ҷаҳон аст ва ҷоми ҷаҳонро болои сар бардоштааст ёду хотираҳои худро бо мухлисон дар миён мегузошт. дар ин миён Кристиан Карамбе танҳо фарде буд ки ифтихори боло бурдани ҷомро доштааст. аспи маст ҳамроҳи ҷоми ҷаҳон ба Тоҷикистон омадааст. аспи маст ин тахаллуси яке аз бозигароне аст ки чемпиони Фаронса, чемпиони ҷаҳон, чемпиони лигаи қаҳрамонҳои Аврупо мебошад. Кристиан Карамбе ба Тоҷикистон омадааст ва мегӯяд ки орзуи тифлакон ва наврасони тоҷик ҳатман амалӣ хоҳад шуд. саёҳати ҷоми чемпионати ҷаҳон хеле тӯлонӣ аст. кӯдакону наврасон бояд барои рушди истеъдоди худ кӯшиш кунанд. маҳз мо бояд онҳоро водор созем то ин ки нақши футболро дар таҳкими тарзи ҳаёти солим дарк сохта ба орзуҳои хеш бирасанд. дар Тоҷикистон бояд лигаҳои касбӣ бошанд ва маҳз тавассути онҳо футболбозони касбӣ пайдо мегарданд. умедворам ки мунтахаби Тоҷикистон дар ҷоми ҷаҳони оянда ширкат хоҳад кард. дар идома дар толори маҷлисгоҳи Кохи Борбад барои намояндагони васоити ахбори омма бо ҳузури намояндагони Федератсияи футболи Тоҷикистон, Федератсияи байналмилалии футбол, ширкати Кока-Кола ва Кристиан Карамбе нишасти матбуотӣ доир гардид. дар ин нишаст ноиби президенти Федератсияи футболи Тоҷикистон Дилшод Ҷураев омадани ҷоми ҷаҳон ба Тоҷикистонро барои ватанамон ва сокинони кишвар рӯзи таърихӣ баён кард. намояндаи ширкати Кока-Кола ҳам иброз дошт ин рӯйдод дар ҳамкорӣ бо Федератсияи футболи Тоҷикистон амалӣ гардид ва онро тӯҳфаи арзандае барои мухлисон ва мардуми Тоҷикистон баршумурд. Лукас намояндаи Федератсияи байналмилалии футбол ҳам иброз дошт умедворам бо ҳамкориҳое ки бо Федератсияи футболи Тоҷикистон дорем бахусус дар арсаи рушди футболи кӯдакона ояндаи футболи Тоҷикистон равшантар хоҳад шуд ва омадани ҷом ба ин кишвар худ саҳифаи нав дар таърихи футболи тоҷик мебошад. Кристиан Карамбе иброз дошт вақте дар ҳавопаймо дар болои Душанбе буд дид ки ин шаҳри зебо дар оғӯши кӯҳҳои сарбафалак қарор дорад ва афзуд кӯҳҳо ин шаҳри зеборо пинҳон карданд аммо ҷоми ҷаҳон барои худ ба ин шаҳр роҳ кушод. бинобар ин орзу мекунам рӯзе расад ки футболи тоҷик низ ҳамин гуна ба ҷоми ҷаҳон роҳи худро бикушояд. خبرنگاران داخلی و خارجی در این نشست مطبوعاتی سوال و جواب و صحبت‌های بسیار جالب انجام دادند. اما در تالار دیگری کاخ باربد همچنان ساکنان کشور با جام عکسبرداری نموده در برنامه‌های مخصوص آماده شده شرکت و در مکان‌های مخصوص گردانیده شده دیگر با سرگرمی‌های شوق‌آور مشغول می‌گردیدند. ما هم با چند تن از آنان صحبت‌های انجام دادیم. باور کنید یک احساساتی که وایرو گفته نمی‌شود. من هم خیلی تصور کردم که اون کاپیتان‌های تیم‌های مختلفی که مثلا همین جام رو می‌بردونن من گمان کردم وایها در باری من ایستادن در پهلوی من ایستادن یک احساسات نگفتنی بیان نکردنی. Мы очень-очень рады, что смогли увидеть кубок, потому что это действительно история, это действительно такой момент для нашей семьи, потому что мы очень-очень такие любители футбола, всегда болеем, всегда смотрим. باعث خرسندی است که امروز جام جهان در تاجیکستان عزیز ما تشریف آوردند. شاید یک قدم نیکی باشد که دسته تاجیکستان ما در آینده در همین جام جهان اشتراک کند.
Это очень круто, я давно мечтал, я люблю футбол, я болею за Месси. Он очень классный игрок, я желаю, чтобы он победил в этом году, чтобы Аргентина победила. Ман афсус намехӯрам ки ман инҷа омадан ин аз ҳама рӯзи зуртарини ман ки ман медонам аз ҳама зур ман мехоҳам ки бозингари як зур бозингари ҷаҳон шавам. بسیار هم خوشحالم که آمده در اینجا با کوبک جهانی صورت گرفتم و تماما پشیمان نیستم که 4 ساعته نوبت را ایستادم. خیلی خوشحالم. تا در وقت ساکنان کشور امکان داشتند در این روز تاریخی همشریک باشند و شاید در دل آرزو نمودند که روز فراهم خواهد رسید که فوتبال بازان تاجیک این جام معتبر را بالای سر بردارند و مردم در فرودگاه بین المللی ساعت‌های طولانی منتظر هیئت منتخب کشورمان باشند. همان طوری که کریستیان کرامبه ابراز داشت، آرزوهای واقعی عملی شونده است. فقط کافی است تلاش و استواری داشته باشیم.